Чигапай, чи доре даводал, мара насия дора як алаудам. Бой додани батл бада гама шаги хидам гуфтам занамш тайори надидам хай чи. Ма бой додам батла, намекнам ноид нагирам ба кала, мара ёд нате. Қонунои зиндагира тули 5 сола омадестам ма дайра, да мушкили база тарафе даст накнанд роз. Канала дусто деста гурдата мефрушита гоз. Фами дестай, да ёд бояд беста ҳаёт бози нестай ки книша рестат. Ми рестарта касе нафамиди да контра рестарт мекни ай сар мешава. Ҳаёт бози нестай ки книша рестарт, ойди ред, як муда якта эҳсоски биҷунбона сарта, якта эҳсоски биҷунбона залта, якта эки фарқинаи чанта. Осонай тамошо карданай пишти экран, қиндай бозӣ кардан дар рол бародар, осонай навиштан дар коментки иё беақлан, не ки хато мекини твар. Инами ҷое ки хато мекини твар, дар киё дахл доранд, ҳамон одамое ки дар комент ҳақорат мекунанд. Бисёри бародаронмо тамошо мекунанд, мегӯянд гап нест бародар, пешравита мехоҳем. Ана бисёри одамое ки ҳақорат мекунанд ку чуна бисёриш муло мегиранд, бовар ки тората дидагӣ неста як ҳафташи танаш. Ана мо бисёр гапҳои безеб менависанд. иқдоми нав ай спонсори мо Parimatch. Дар ссилкаи зери видео бидад ромада регистратсия кӣ дар 50 сомон ставка кӣ дар дилхоҳбозӣ ва ҳар ҳафта дар розыгриши дастмонаки замонавӣ, наушникҳои беспроводной ва шоҳ ҷоиза Samsung A71 иштирок кӣ. Заряжай на лето с Parimatch.